Бо арзи салом ва дуруди бепоён ба шумо, бинандагони гиромӣ ва алоқамандону дӯстдорони варзиш. Дар ҳақиқат, имрӯзҳо ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон барои истироҳату фароғати наврасон тамоми шароитҳои мусоидро фароҳам меорад. Яке аз ин боғи фарҳангу фароғатӣ ба номи Аҳмади Дониш мебошад. Ва мо, ҳайати эҷодӣ, тасмим гирифтем, то шумораи навбатии барномаи Матинро бо дастпарварони Федератсияи унифайти ғайрикасбӣ аз ин макони зебо манзуратон намоем. Ёдовар мешавем, ки барномаи Матин бо дастгирии Раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе таҳия мегардад. Маслиҳат медиҳем, моро муддате ҳамроҳӣ кунед, чунки дар пеш шуморо бозиҳои ҷолибу шавқоваре мунтазир аст. Дӯстони азиз, қабл аз оғози шартҳои барнома шуморо бо иштирокчиён ва ҳайати ҳакамон шинос мекунем. Иштирокчии якуми барнома Муҷибурраҳмон Искандарзода. Ман дар намуди унифай 2 моҳ мешавад, ки машқ мекунам. Ман ҳамагӣ се медал дорам: якта якум, дута дуюм. Дар шаҳри Турсунзода ҷои дуюмро гирифтам. Мехоҳам дар оянда чемпиони ҷаҳон шавам. Иштирокчии дуюм Илҳом Шарипов. Ман варзишро дӯст медорам. 3 сол мешавад, ки машқ мекунам. Дар Душанбе ҷои якумро гирифтам. Мехоҳам дар оянда мураббӣ шавам ва шогирд тайёр кунам. Иштирокчии сеюм Анас Неъматов. Нозукиҳои варзишро аз Умадқулов Зокир омӯхтам. Як сол мешавад, машқ мекунам. Ман шаш медал дорам: сетааш якум, сетааш дуюм. Дар шаҳри Турсунзода ҷои якумро гирифтам. Мехоҳам ҳамавақт пешсаф бошам. Иштирокчии чоруми барнома Юнус Саодаттуллоев. Ман тӯли 2 сол мешавад, ки машқ мекунам. Ман 16та медал дорам: нӯҳтоаш якум, панҷтоаш дуюм, яктоаш сеюм. Ман мехоҳам дар оянда чемпиони ҷаҳон, чемпиони Осиё шавам. Иштирокчии панҷум Нурмуҳаммад Бобохонов. Ман навонуз ҳастам. 3 моҳ шид машқ мекунам. Танҳо як медали дуюм ҷо дорам. Мехоҳам дар оянда бисёр машқ кунам ва медалҳоям бисёр шавад. Ва ниҳоят, иштирокчии охирин Судайс Шафиев. Шиори ман ҳамеша дар сафи пеш будан аст. Ҳамагӣ 17 медал дорам, ҳамаш ҷои якум аст. Дар шаҳри Душанбе, дар шаҳри Турсунзода, дар ноҳияи Рӯдакӣ ҷои аввал гирифтам. Дар оянда мехоҳам, ки дар чемпионати ҷаҳон иштирок кунам ва ҷои аввал гирам. Тамошобинони азиз, инак мегузарем ба муаррифии ҳайати ҳакамон. Устоди варзиши Ҷумҳурии Тоҷикистон, довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ Зокир Умадқулов, номзад ба устоди варзиши Ҷумҳурии Тоҷикистон Сино Неъматзода. Дӯстони азиз, барои гарм сохтани бадан шарти аввали барномаро аз давидан шурӯъ мекунем. Барои иҷрои ин шарт Муҷибурраҳмон Искандарзодаро даъват мекунем. Инак, дӯстони азиз, иштирокчии якуми барнома шарти аввали барномаро шурӯъ намуда. Мебинем, ки масофаро дар муддати чанд сония тай мекунад. Муҷибурраҳмон Искандарзода шартро дар муддати 5,56 сония иҷро намуд. Таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Илҳом Шарипов. Илҳом Шарипов ба шарти барнома пардохт. Акнун мебинем, ки масофаи 30 метрро дар муддати чанд сония убур мекунад. Илҳом Шарипов шартро дар муддати 6,6 сония иҷро намуд. Навбати Анас Неъматов фаро расид. Инак Анас Неъматовро мебинем, дӯстони азиз. Аҳсан мегӯем, бисёр суръаташ баланд аст. Шояд тавонад, ки дар ин шарт ғолибиятро ба даст биёрад. Анас Неъматов шартро дар муддати 5,75 сония иҷро намуд. Таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати иштирокчии навбатӣ. Инак Юнусро мебинем, бинандагони гиромӣ. Юнус ҳам кӯшиш карда истодааст. Офарин мегӯем. Натиҷаи Юнус Саодатуллоев 5,53 сонияро ташкил намуд. Навбати иштирокчии навбатӣ фаро расид. Инак Нурмаҳмад Бобохонов ба шарти барнома пардохт ва мебинем, ки масофаи 30 метрро дар муддати чанд сония тай мекунад. Иҷрои шарти Нурмуҳаммад Бобохонов 5,91 сонияро ташкил намуд. Таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Судайс Шафиев. Инак Судайс Шафиев шартро шурӯъ намуд ва мебинем, ки суръаташ на чандон баланд аст, рӯз зарур аст, ки боз ҳам кӯшиш намояд. Судайс Шафиев шартро дар муддати 6,85 сония иҷро намуд ва ҳамин тавр дар ин шарт Юнус Саодатуллоев ғолиб омад. Чун дар шарти аввали барнома иштирокчиён суръати баланди давандагӣ нишон доданд, аввалин шуда Юнус Саодатуллоев ба хатти марра расиду соҳиби 10 хол гардид. Муҷибурраҳмон Искандарзода мақоми дуюмро ишғол кард. Анас Неъматов ба сегунаи беҳтаринҳо шомил гашт. Нурмуҳаммад, Илҳом ва Судайс зинаҳои минбаъдаро касб карданд. Бинандагони гиромӣ, расем ба шарти дуюми барнома. Шарти навбатӣ доштани вазни холис мебошад. Барои иҷрои ин шарт Муҷибурраҳмону Искандарзодаро даъват мекунем. Инак дӯстони азиз, бо уштаки довар шарти навбатӣ оғоз гардид ва мебинем, ки иштирокчии навбатӣ муддати чанд сония ё ин ки чанд дақиқа вазни холиси худро нигоҳ медорад. Ҳар нафаре, ки дар ин шарт муддати тӯлонӣ, яъне зиёдтар вазни худро нигоҳ дорад, метавонад, ки дар ин шарт ғолибияти софро ба даст биёрад. Албатта, фикр мекунам, ин шарт на он қадар шарти мушкил аст барои иштирокчиёни мо. Танҳо онҳо вазни худро нигоҳ медоранду халос. Ҳар нафаре, ки агар бештар машқи болофишориро иҷро намуда бошад, фикр мекунам, ки дар ин шарт на он қадар ба мушкилӣ дучор мешавад. Ва аҳсан мегӯем ба иштирокчии аввали барнома, ба ҳеҷ чиз нигоҳ накарда вазъи худро ҳоло ҳам нигоҳ дошта истодааст. Офарин мегӯем. Сонияҳо сипарӣ шуда истодаанд. Иштирокчии мо ҳоло ҳам шартро идома дода истодааст ва дигар иштирокчиён мунтазир ҳастанд. Пас аз чанд лаҳза навбати дигар иштирокчии навбатӣ фаро мерасад. Дӯстони азиз, иҷрои шарти Муҷибурраҳмону Искандарзода 1 дақиқаву 20 сонияро ташкил намуд. Навбати Илҳом Шарипов фаро расид. Инак Илҳом Шарипов ба шарти барнома пардохт. Иштирокчии дуюми барнома. Акнун мутаваҷҷеҳ мешавем ба ҳунару истеъдоди Илҳом, ки чӣ гуна метавонад, ки дар ин шарт ҳунари худро нишон бидиҳад. Бори дигар ёдрас мешавем, ки ин варзишгарони хурдсол дастпарварони Федератсияи унифайти ғайри касбӣ ҳастанд. Дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар толори варзиши обчакорони ноҳияи мазкур машқу тамрин менамоянд таҳти роҳбарии устоди варзиши Ҷумҳурии Тоҷикистон, довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ Зокир Умадқулов ва борҳо дар мусобиқаҳои дохилӣ, яъне дар мусобиқаҳои шаҳриву ноҳиявӣ ва ҷумҳуриявӣ иштироки фаъолона намуданд. Ва инҳо ҳоло, дӯстони азиз, дар миёни онҳо нафароне ҳастанд, ки навомӯз ҳастанд. Фикр мекунам, ки иҷрои ин шартҳо барои онҳо озод аст. Метавонанд, ки мувофиқи қувваву нерӯи худ ин шартҳоро иҷро намоянд. Илҳом Шариповро мебинем, бинандагони гиромӣ, то ҳол шартро идома дода истодааст. Аҳсан мегӯем ба ӯ ва албатта кӯшиш карда истодааст, ки бо рақиби якуми худ мубориза барад. Ҳаракат карда истодааст, ки аз ӯ натиҷаи беҳтар манзур намояд. Иҷрои амали Илҳом Шарипов 1 дақиқаву 33 сонияро ташкил намуд. Навбати Анас Неъматов фаро расид. Инак Анас Неъматовро мебинем, дӯстони азиз. Аллакай ба шарти барнома пардохт ва мебинем, ки сонияҳо сипарӣ мешаванд. Муддати чанд дақиқа Анас вазни холиси худро нигоҳ медорад. Албатта, пас аз чанд дақиқа маълум мешавад натиҷаи нишондодаи Анас. Дӯстони азиз, фикр мекунам, ин варзишгарони хурдсол дар оянда яке аз варзишгароне хоҳанд шуд, ки парчами кишварро дар мусобиқаҳои байналмилалӣ метавонанд, ки баланд бардоранд. Албатта, ояндаи кишвар, ояндаи давлат маҳз аз ана ҳамин наврасон, аз ана ҳамин варзишгарони хурдсолу вобастагии зиёд дорад. Ҳоло онҳо бениҳоят хурдсол ҳастанд. Агар дар ҳолате ки машқу тамринҳои худро хуб ба роҳ монанд, кӯшиш намоянд, меҳнатҳои зиёд намоянд, албатта метавонанд, ки ба мақсади аслии хеш бирасанд. Беҳуда нест, ки муаррифгари ҳар як давлат маҳз ана ҳамин варзишгарон ҳастанд. Анас Неъматов тавонист, ки шартро дар муддати 1 дақиқаву 16 сония иҷро намояд. Таваҷҷӯҳ мекунем ба иштирокчии навбатӣ. Инак Юнус Саодатуллоев ба шарти барнома пардохт. Бинандагони азиз, бори дигар ёдрас мешавем, ки барномаи Матинро бо дастгирии Раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе аз боғи фарҳангу фароғатӣ ба номи Аҳмади Дониш бо дастпарварони Федератсияи унифайти ғайрикасбӣ манзури шумо гардонида истодаем. Дӯстони азиз, гуфтам ба маврид аст, ки дар боғи фарҳангу фароғатӣ ба номи Аҳмади Дониш тамоми шароитҳои мусоид фароҳам оварда шудааст. Маҳз барои кӯдакону наврасон дар ин ҷо аттраксионҳои гуногун муҷаҳҳаз гардонида шудааст, ки ҳар яке онҳо метавонанд, ки ба ин макони зебо омада вақти холигии худро дар ин ҷо сарф намоянд ва дар баробари ин метавонанд, ки бадани хешро обу тоб бидиҳанд. Чун дар ин ҷо мебинем, ки таҷҳизотҳои гуногун аст барои машқу тамрин намудан, барои ба варзиш машғул шудан, барои боз ҳам мустаҳкам гардонидани мушакҳои бадан бисёр таҷҳизотҳои хуб дар ин ҷо муҷаҳҳаз гардонида шудааст, ки ҳар яке онҳо метавонанд аз инҳо самаранок истифода намоянд. Ва мебинем, ки аллакай иштирокчии мо хаста шудааст, дар чеҳраи ӯ хастагии зиёдро эҳсос менамоем ва билохира аз идомаи бозӣ даст кашид. Юнус Саодатуллоев натиҷаи Анас Неъматовро такрор намуд. Таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати иштирокчии панҷуми барнома. Иштирокчии навбатиро мебинем, бинандагони гиромӣ. Дӯстони азиз, ин нафароне, ки имрӯз ба барномаи Матин омаданд, ҳар яке онҳо яъне мақсад доранд, ҳадаф доранд, ки натиҷаи хубро манзур намоянд ва сазовори ҷойҳои намоён гарданд. Албатта, фикр мекунам, ки барои қаҳрамон шудан, барои сазовори ҷойҳои намоён шудан бояд ҳар яке онҳо кӯшиш намоянд, чунки дар ин ҷо рақобат бисёр хуб ба назар мерасад. Онҳо кӯшиш карда истодаанд, ки яке аз дигаре хубтару беҳтар ҳунарнамоӣ кунанд. Ва ин ҳам, дӯстони азиз, маҳз аз ана ҳамин кӯшишу ғайрати онҳо вобастагӣ дорад барои сазовор шудан ба ҷои аввали барнома. Иҷрои амали Нурмуҳаммад Бобохонов 1 дақиқаву 4 сонияро ташкил намуд. Таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Судайс Шарипов. Иштирокчии ниҳоии барнома Судайс Шафиев шартро иҷро мекунад. Судайс Шафиевро мебинем, бинандагони гиромӣ. Аз ҳама имконияти зиёд маҳз дар дасти ӯст, дӯстони азиз, зеро аз натиҷаҳои нишондодаи рақибони худ аллакай бохабар шуд ва бояд кӯшиш намояд, ки каме ҳам бошад аз натиҷаи нишондодаи ҳарифонаш зиёдтар кӯшиш намояд, хубтар кӯшиш намояд. Ва ин ҳам, бинандагони гиромӣ, аз ана ҳамун ҷасурию далерию аз пурқувватӣ ва иродаи қавии ин варзишгар вобастагии зиёд дорад. Офарин мегӯем, бинандагони гиромӣ, бинед ки ҳарчанд хаста гардида бошад ҳам дар чеҳраи ӯ хастагиро мо эҳсос менамоем, вале боз кӯшиш карда истодааст, ҳаракат карда истодааст ки зиёдтар вазъи холиси худро нигоҳ дорад. Иҷрои шарти Судайс Шафиев 1 дақиқаву 10 сонияро ташкил намуд ва ҳамин тавр дар ин шарт бо натиҷаи 1 дақиқаву 33 сония Илҳом Шарипов дастболо гардид. Баъди интиҳоёбии шарти дуввум ҳам Юнус Саодатуллоев садри ҷадвалро ишғол намуд. Муҷибурраҳмон Искандарзода низ дорои 18 имтиёз аст. Яку як бора ду иштирокчӣ Анас ва Илҳом соҳиби 16 холӣ шуданд. Нурмуҳаммад дорои 13 имтиёз ва Судайс 12 холро дар ихтиёр дорад. Бинандагони гиромӣ, гузаронидани бозиҳои ҷолибу шавқовар аз боғи фарҳангу фароғатӣ ба номи Аҳмади Дониш идома дорад. Инак расидем ба шарти сеюми барнома. Дар шарти навбатӣ иштирокчиён аз дохили аттраксион бо суръати баланд гузар менамоянд ва ногуфта намонад ки ғолиб аз рӯи вақт муайян мегардад. Инак дӯстони азиз, шарти навбатӣ оғоз гардид. Акнун мебинем ки Муҷибурраҳмон Искандарзода шартро иҷро карда истодааст ва ӯро зарур аст ки бояд фаъол бошад, зудтар бошад, зеро вақт сипарӣ шуда истодааст. Ғолиб аз рӯи вақт муайян мегардад ва мебинем ки шартро иҷро карда истодааст ва аз дохили ана ҳамин аттраксионе ки шакли морпеч гирифта шудааст берун баромад. Аҳсан мегӯем. Иҷрои амали Муҷибурраҳмон Искандарзода 30 сонияро ташкил намуд. Таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Илҳом Шарипов. Илҳом Шарипов ба шарти барнома пардохт. Аҳсан мегӯем. Бинед ки бисёр иштирокчии фаъол аст ва тавассути норбон ба ошёнаи дуюми аттраксион мебарояд ва сипас аз дохили ан ҳамин аттраксион гузар мекунад. Аллакай ба нуқтаи муайяншуда наздик шуд. Илҳом Шарипов тавонист ки шартро дар муддати 22 сония иҷро намояд. Навбати Анас Неъматов фаро расид. Инак Анас Неъматовро мебинем, дӯстони азиз, чӣ гуна шартро иҷро мекунад. Бисёр як аттраксиони ҷолибу шавқовар аст, бинандагони гиромӣ. Дар ин аттраксион гузарондани бозиҳои гуногун, бозиҳои шавқовар бисёр мусоид аст. Ва акнун мебинем ки иштирокчиёни мо дар ин аттраксион ҳунару истеъдоди худро санҷида истодаанд. Анас Неъматов шартро дар муддати 23 сония иҷро намуд. Таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати иштирокчии навбатӣ. Инак Юнус Саодатуллоев шартро шурӯъ намуд. Зудтар бошед, Юнус. Акнун мебинем ки тавассути ана ҳамин норбон ба ошёнаи дуюми аттраксион мебарояд ва сипас аз дохили ана ҳамин аттраксионе ки шакли морпеч гирифта шудааст бояд бо суръати баланд берун барояд. Зудтар бошед, вақт сипарӣ шуда истодааст. Ғолиб аз рӯи вақт муайян мегардад. Юнус Саодатуллоев тавонист ки амали мазкурро дар муддати 31 сония иҷро намояд. Таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Нурмуҳаммад Бобохонов. Нурмуҳаммад Бобохонов ба шарти барнома пардохт. Акнун мебинем ки чӣ гуна шартро иҷро мекунад. Зудтар бошед, зудтар бошед, вақт сипарӣ шуда истодааст. Нурмуҳаммад аллакай ба хати мара ба нуқтаи муайяншуда наздик шуда. Аҳсан мегӯем. Амали мазкурро Нурмуҳаммад Бобохонов дар муддати 21 сония иҷро намуд. Таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Судайс Шафиев. Инак Судайс Шафиев Ба шарти барнома пардохт ва мебинем, ки дар муддати чанд сония Судайс Шафиев амали мазкурро иҷро мекунад. Зудтар бошед, зудтар бошед, вақт сипарӣ шуда истодааст. Дӯстони азиз, ғолиб аз рӯи вақт муайян мегардад. Ҳар нафаре, ки дар кӯтоҳтарин муддат аз ин аттраксионҳо гузар мекунад, ғолибияти ҳисобро ба даст меорад. Иҷрои амали Судайс Шафиев 28 сонияро ташкил намуд ва ҳамин тавр дар ин шаҳр Нурмуҳаммад Бобохонов дастболо гардид. Дар шарти сеюми барнома тағйирот ба назар расид. Акнун Илҳом Шарипов садрнишин шуд. Муҷибурраҳмон ва Анас бо 24 холи мақомҳои дуюм ва сеюмро касб карданд. Юнус бо 23 хол яку якбора аз зинаи аввал ба хати чоруми ҷадвал фаромад. Нурмуҳаммад низ дорои 23 имтиёз аст. Судайс бо 16 хол дар ҷои шашуми ҷадвал мавқеъ мегирад. Бинандагони гиромӣ, расем ба шарти чоруми барнома. Шарти навбатӣ машқи болофишорӣ мебошад. Инак, дӯстони азиз, иштирокчии аввали барнома ба шарти навбатӣ пардохт. Албатта, ин машқ машқи болофишорӣ аст ва боварӣ дорам, ки ин шартро, ин намуди машқро варзишгарон, яъне иштирокчиёни барномаи имрӯзаи Матин ҳамарӯза дар толори варзишӣ иҷро менамоянд ва фикр мекунам, барои онҳо он қадар мушкил нахоҳад буд. Ва иштирокчиёнро зарур аст, ки бояд бехатогӣ шартро иҷро намоянд. Шумораи ададҳо ба 50 наздик шуда истодааст. Дӯстони азиз, Муҷибурраҳмони Искандарзода амали мазкурро 50 маротиба иҷро намуд. Навбати Илҳом Шарипов фаро расид. Бинандагони гиромӣ, Илҳом Шарипов шартро иҷро карда истодааст ва мебинем, ки аз ӯҳдаи иҷрои шарт то кадом андоза мебарояд. Дӯстони азиз, гуфтам ба маврид аст, ки дар боғи фарҳангу фароғатӣ ба номи Аҳмади Дониш бисёр ниҳолҳои сояафкан, бисёр ниҳолҳои зебо, гулҳои зебо дар ин ҷо ба чашм мерасад, ки аз дидани ин ҳар як нафар бисёр лаззат мебарад. Ва албатта, дӯстони азиз, дар чунин як манзараи зебо машқу тамрин кардан аҷаб роҳатест. Илҳом Шарипов тавонист, ки машқи болофишориро 52 маротиба иҷро намояд. Таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Анас Неъматов. Инак, Анас Неъматов ба шарти барнома пардохт ва мебинем, ки чанд маротиба амали мазкурро иҷро мекунад. Бисёр суръаташ баланд аст. Дӯстони азиз, албатта, дар ин гуна манзараи зебо, аз дидани ин гулҳои зебо боз ҳам ҳар як шахс як ғизои маънавӣ мегирад, боз ҳам як оромиро эҳсос менамояд. Аз ин фаввораҳои зебо бисёр як таъби худро болида месозад. Ва ҳатман ба шумо, дӯстони азиз, тавсия медиҳем, ки ба ин боғ, боғи фарҳанг фароғатӣ ба номи Аҳмади Дониш биёеду дар ин ҷо вақти холии худро сарф намоед, ба истироҳат, фароғат фаро гирифта шавед. Ва дар баробари ин, дӯстони азиз, ҳар яке моро зарур аст, ки бояд ин боғи зеборо тозаю озода нигоҳ дорем. Анас Неъматов амали мазкурро 60 маротиба иҷро намуд. Таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати иштирокчии чоруми барнома. Дӯстони азиз, иштирокчии навбатиро мебинем, ки машқи болофишориро хело бо суръати баланд иҷро карда истодааст. Аҳсан мегӯем ба ҳунару истеъдоди ин варзишгари хурдсол. Шумораи ададҳо ба 50 наздик шуда истоданд. Аҳсан мегӯем, аллакай аз адади 50 гузашт шумораҳо. Кӯшиш карда истодааст иштирокчии мо то ин ки амали мазкуру машқи болофишориро зиёдтар иҷро намояд. Албатта, ҳар нафаре ки зиёдтар иҷро намуд, метавонад ки дар ин шарт ғолибияти софро ба даст оварда, соҳиби 10 имтиёз шавад. Офарин мегӯем. Бинед ки, дӯстони азиз, бисёр шумораҳои иҷрои амали ӯ зиёд шуданд. Юнус Саодатуллоев машқи болофишориро 80 маротиба иҷро намуд. Таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Нурмуҳаммад Бобохонов. Инак, дӯстони азиз, иштирокчии навбатиро мебинем, ки шартро иҷро карда истодааст. Ва мебинем, ки на он қадар аз ӯҳдаи иҷрои ин шарт ба хубӣ баромада истодааст, яъне он қадар бо ин амал ошно нест. Нурмуҳаммад Бобохонов машқи болофишориро 20 маротиба иҷро намуд. Навбати Судайс Шафиев фаро расид. Инак, Судайс Шафиев шартро иҷро карда истодааст, дӯстони азиз. Офарин мегӯем ба Судайс Шафиев, бисёр хуб иҷро мекунад шарти навбатиро, машқи болофишориро. Ва дар ин ҷо довар ишора карда истодааст, ки ба хатогӣ роҳ надиҳад. Ӯро зарур аст, ки бояд бехатогӣ амали мазкурро иҷро намояд. Судайс Шафиев машқи болофишориро 40 маротиба иҷро намуд ва ҳамин тавр дар ин шарт Юнус Саодатуллоев ғолиб омад. Пас аз анҷом ёфтани шарти чорум, Илҳом Шарипов шумораи холҳояшро ба 33 расонид. Анас Неъматов ва Нурмуҳаммад Бобохонов дорои 33 холиянд. Муҷибурраҳмон бо 31 имтиёз дар хати чоруми ҷадвал қарор гирифт. Судайс Шарипов бо 24 хол дар зинаи шашуми ҷадвал мавқеъ гирифтааст. Тамошобинони азиз, расидем ба шарти панҷуми барнома. Шарти навбатӣ гузаштан аз монеаҳои гуногун мебошад ва барои иҷрои ин шарт Муҷибурраҳмон Искандарзодаро даъват мекунем. Бинандагони гиромӣ, инак шарти навбатӣ оғоз гардид ва яке аз шартҳои ҷолибу шавқовар барои иштирокчиён аст, ки дар ин шарт, яъне аз аттраксионҳои гуногун онҳо бояд гузар намоянд ва бояд ҳар яке онҳо дар ин шарт фаъол бошанд, зирак бошанд, ҳушёр бошанд, зеро ба ҳар яке онҳо вақт гузошта шудааст. Ҳар яке онҳо бояд аз рӯи вақт амал намоянд. Ғолиб аз рӯи вақт муайян мегардад. Акнун мебинем, ки аз дохили ҳалқаҳо гузашта истодааст. Зудтар бошед, бисёр мушкил аст аз ҳамин аттраксионе ки ҳалқа шакл аст гузаштан мушкил аст, вале ба ин нигоҳ накарда аллакай шартро пушти сар намуд. Аҳсан мегӯем. Иҷрои шарти Муҷибурраҳмону Искандарзода 45 сонияро ташкил намуд. Таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Илҳом Шарипов. Инак, Илҳом Шарипов ба шарти барнома пардохт. Акнун мебинем, ки Илҳом Шарипов дар муддати чанд сония ба нуқтаи муайяншуда мерасад. Ӯро зарур аст, ки боз ҳам кӯшиш намояд, боз ҳам талош намояд, зеро ҳарифони ӯ бисёр рақобати ҷиддӣ нишон дода истодаанд. Онҳо кӯшиш карда истодаанд, ки дар ин шарт ғолибияти софро ба даст биёранд. Илҳом Шарипов бошад, бояд бетараф набошад, кӯшиш намояд, ки мисли ҳарифони сарсахти худ боз ҳам амали худро зудтару хубтар ба анҷом расонад. Иҷрои амали Илҳом Шарипов 41 сонияро ташкил намуд. Навбати Анас Неъматов фаро расид. Инак Анас Неъматов шартро иҷро намуд. Акнун мебинем, ки Анас бисёр ҳушёр аст, бисёр зирак аст. Аҳсан мегӯем, суръаташ ҳам бисёр баланд аст. Офарин. Бояд ҳар як шахс, ҳар як варзишгаре, ки дар барномаи имрӯза иштирок карда истоданд, ана ҳамин гуна зираку ҳушёр бошанд. Ҳар нафаре ки чӣ қадаре ки ҳаракат намояд, чӣ қадаре ки кӯшиш намояд, ҳамон қадар ба манфиати кори ӯ хоҳад шуд. Аҳсан мегӯем ба Анас Неъматов, бисёр дар кӯтоҳтарин муддат ба нуқтаи муайяншуда ҳозир шуд. Анас Неъматов тавонист, ки шартро дар муддати 31 сония иҷро намояд. Таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати иштирокчии чоруми барнома. Инак иштирокчии чоруми барнома шартро иҷро карда истодааст. Ин иштирокчи Юнус аст ва мебинем, ки суръаташ на чандон баланд аст. Ӯро зарур аст, ки боз ҳам камтар ҳушёртар, зирактар шавад. Дӯстони азиз, бори дигар хотиррасон менамоем, ки барномаи Матинро бо дастгирии Раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе аз боғи фарҳангу фароғатӣ ба номи Аҳмади Дониш бо дастпарварони Федератсияи унифайти ғайрикасбӣ манзури шумо гардонида истодаем. Зудтар бошед, зудтар бошед. Қариб ба нуқтаи муайяншуда наздик шуда истодааст иштирокчии чоруми барнома. Иҷрои амалии Юнус Саодатуллоев 50 сонияро ташкил намуд. Таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Нурмуҳаммад Бобохонов. Инак Нурмуҳаммад Бобохонов ба шарти барнома пардохт ва мебинем, ки Нурмуҳаммад чӣ гуна шартро пушти сар менамояд, чӣ гуна аз ин аттраксионҳои мушкилгузар ҳунари худро нишон медиҳад. Офарин мегӯем, бе ягон хатогӣ, бе ягон мушкилӣ ин амалро, яъне шартро иҷро карда истодааст. Нурмуҳаммад Бобохонов амали мазкурро дар муддати 30 сония иҷро намуд. Таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Судайс Шафиев. Инак иштирокчии навбатиро мебинем, ки каме шитоб намуд ва ҳеҷ боке надорад, боз шартро идома дода истодааст. Судайс Шафиев, зудтар бошед, зудтар бошед, зудтар бошед. Аллакай ба аттраксиони ҳалқашакл наздик шуд ва мебинем, ки аз ин аттраксион чӣ гуна мегузарад. Бисёр мушкил аст, дӯстони азиз, вале ба ин мушкилиҳо нигоҳ накарда, Судайс Шафиев кӯшиш карда истодааст, ки аз ӯдаи иҷрои шарт ба хубӣ барояд, вале мутаассифона дар ин ҷо меафтад. Ҳеҷ боке надорад, ба ӯ довар кӯмак мерасонад ва билохира ҳамин тавр ба нуқтаи муайяншуда наздик шуд. Аҳсан мегӯем. Судайс Шафиев амали мазкурро дар муддати 51 сония иҷро намуд ва билохира дар ин шарт Нурмуҳаммад Бобохонов ғолиб омад. Дар шарти панҷуми барнома тағйирот ба назар расид. Ин навбат Анас Неъматов мавқеашро бо Илҳом Шарипов иваз кард. Юнус Саодатуллоев бо 39 имтиёз ба сегунаи беҳтаринҳо шомил шуд. Муҷибурраҳмон ва Нурмуҳаммад бо 38 имтиёзӣ мақомҳои минбаъдаро касб карданд. Бинандагони гиромӣ, расидем ба шарти ниҳоии барнома. Шарти навбатӣ яке аз машқҳои ҷисмонӣ мебошад, ки ба таври якҷоягӣ иҷро карда мешавад. Бинандагони гиромӣ, бо иштираки довар шарти ниҳоии барнома оғоз гардид. Акнун мебинем, ки дар ин шарт, дӯстони азиз, аз миёни шаш нафар иштирокчиён ки хубтару беҳтар ҳунарнамоӣ мекунад. Ва дӯстони азиз, мебинем, ки ҳоло ҳама иштирокчиён қувваозмоиро ҷиддӣ ба роҳ монданд. Ҳамаи онҳо қувваозмоиро хеле хуб бурда истоданд, яъне хуб рақобат карда истоданд. Аҳсан мегӯем ба онҳо. Дар ин шарт касе ки то охир истодагарӣ намуд, то охир вазъи худро нигоҳ дошт, метавонад, ки ғолиби шарти шашуми барнома гардад ва пас аз шарти шашуми барнома Ғолиб ва ҷоизадорони барномаи Матин муайян мегардад. Дӯстони азиз, бори дигар хотиррасон менамоем, ки барномаи Матинро бо дастгирии Раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе аз боғи фарҳанг фароғатӣ ба номи Аҳмади Дониш бо дастпарварони Федератсияи унифати ғайрикасбӣ манзури шумо гардонида истодаем. Дар ин ҷо, дӯстони азиз, Судайс Шафиев, иштирокчии шашуми барнома, аз идомаи бозӣ даст кашид ва 5 нафар иштирокчиёни дигар рақобатро идома дода истоданд. Довар бошад, аз ҳар самти онҳо аҳамият медиҳад, диққат медиҳад, ба амалҳои онҳо ишора менамояд, ки то ин ки қоидаи шартро дуруст иҷро намоянд. Ва дар ин ҷо, дӯстони азиз, Анас Неъматов аз идомаи бозӣ даст кашид, иштирокчии сеюм. 4 нафари дигар рақобатро идома дода истоданд. Дӯстони азиз, мебинем, ки онҳо аллакай пойҳояшон ба ларзиш омаданд, чунки онҳо бисёр шартҳоро иҷро намуданд, он қувваву нерӯе ки доштанд, аллакай сарф намуданд. Дар ин ҷо Илҳом Шарипов ҳам аз идомаи бозӣ даст кашид, иштирокчии дуюм. 3 нафар дигар рақобатро идома дода истоданд, дӯстони азиз. Ва акнун мебинем, ки аз миёни онҳо ки хубтару беҳтар метавонад дар ин шарт ҳунарнамоӣ кунад. Мутаассифона, дар ин ҷо Муҷибурраҳмону Искандарзода ҳам аз идомаи бозӣ даст кашид. Дӯстони азиз, 2 нафари дигар монданд, рақобатро идома дода истоданд, Юнус ва Нурмуҳаммад. Аҳсан мегӯем ба ҳунару истеъдоди онҳо. Бинед, ки бинандагони гиромӣ, ҳар дуи онҳо ҳолам қувваву нерӯ доранд барои рақобат кардан, барои қувваву нерӯи худро боз ҳам хубтару беҳтар нишон додан. Ва дар ин ҷо Нурмуҳаммад дигар натавонист, ки то охир рақобатро идома бидиҳад. Тамошобинони азиз, чӣ тавре ки мушоҳида намудем, шарти шашуми барнома бениҳоят ҷолибу шавқовар гузашт ва билохира аз миёни 6 нафар иштирокчиён Юнус Саодатуллоев дастболо гардид. Дар шарти ҳалкунанда Юнус Саодатуллоев натиҷаи хубтар нишон доду садрнишин шуд. Айни замон 49 хол дар ихтиёр дорад. Илҳом Шарипов бо 48 имтиёз мақоми дуюмро аз они худ кард. Анас Неъматов бо як хол камтар дар зинаи сеюми ҷадвал қарор гирифт. Нурмуҳаммад, Муҷибурраҳмон дар мақомҳои чорум ва панҷум ҷойгир шуданд. Судайс Шафиев аз ибтидо то фарҷом дар зинаи шашуми барнома мавқеъ гирифт. Тамошобинони азиз, пас аз иҷрои шартҳои барномаи Матин ғолиб ва ҷоизадорон муайян гардиданд. Зинаи сеюми барномаи Матинро Анас Неъматов касб намуд. Аҳсан мегӯем ба Анас Неъматов. Ва ҳамин тавр аз ҷониби Раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе ба Анас Неъматов медалу ифтихорномаҳо тақдим мегардад. Аҳсан мегӯем. Ман хеле хурсанд ҳастам, ки дар барномаи Матин ҷои сеюмро гирифтам. Мехостам ҷои аввалро гирам, вале қувватам нарасид. Дар оянда мехоҳам боз бисёр машқ кунам, баъд ҷои аввалро ишғол намуда. Мақоми дуюмро Илҳом Шарипов касб намуд. Офарин мегӯем. Аҳсан мегӯем ба Илҳом Шарипов, тавонист, ки дар барномаи имрӯза бо кӯшишу талошҳои зиёд мақоми дуюмро ба даст биёрад. Офарин. Ман барои барнома тайёрии хуб дидам. Ман мақсадам ҷои якум гирифта буд, вале рақибонам аз ман зудтар баромаданд. Шартон ҳамаш ба ман мушкил набуданд. Ман аз ҷои дуюм гирифта Афтода нестам. Ҷои дуюмам натиҷаи хуб аст. Дӯстони азиз, тибқи натиҷагирии ҳайати ҳакамон қаҳрамони барномаи имрӯзаи Матин Юнус Саодатуллоев гардид. Аҳсан мегӯем ба Юнус Саодатуллоев, ки бисёр як варзишгари пурқувват, бисёр як варзишгари зираку ҳушёр, чолок тавонист, ки бо ана ҳамин хислатҳои хуби худ, бо ана ҳамин хислатҳои зиракӣ ҳушёрияш дар барномаи имрӯзаи Матин унвони қаҳрамониро ба даст орад. Аҳсан мегӯем. Мақсади ман дар барнома ҷои якум гирифтан буд. Хурсандам, ки ба мақсадам расидам. Ҳама шартҳо барои ман осон буданд. Боғи Аҳмади Дониш ба ман маъқул шид. Ба ҳамсолаам маслиҳат медиҳам, ки омада ба варзиш машғул шаванд ва доим солим бошанд. Тамошобинони азиз, ҷиҳати иштироки фаъолона аз ҷониби Раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе ба дигар иштирокчиён ифтихорномаҳо супорида мешавад. Ифтихорнома ба Муҷибураҳмон Искандарзода супорида мешавад. Ифтихорномаи дигар ба Нурмуҳаммад Бобохонов супорида мешавад. Ифтихорномаи ниҳоӣ бошад ба Судай Шафиев мукофотонида мешавад. Бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи Матин, ки бо дастгирии Раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе аз боғи фарҳангу фароғатӣ ба номи Аҳмади Дониш бо дастпарварони Федератсияи Унифайти ғайрикасбӣ манзури шумо гардид. Боварӣ комил дорем, ки барномаи имрӯзаи Матин ба шумо низ писанд омад. Хайр, то барномаи оянда.